аз замони ба соҳиб истиқлолӣ расидани Тоҷикистон Созмони Милали Муттаҳид дар ноил гардидан ба рушди устувор шарики наздиктарини Тоҷикистон аст. Ҷумҳурии Тоҷикистон 2 марти соли 1992 ҳамчун давлати нав ва соҳиби истиқлол ба узвияти Созмони Милали Муттаҳид пайваст. соли 1993 замоне ки кишвар солҳои душворо паси сар мекард, Созмони Милали Муттаҳид дар душанбе дафтари кории худро боз намуд. аз ҳамон замон Тоҷикистон барои рушди ҳамкориҳо бо ниҳоду муассисаҳо ва созмонҳои махсуси низомии Созмони Милали Муттаҳид заминаи устувор гузоштааст. айни замон ҷумҳурии Тоҷикистон бо Созмони Милали Муттаҳид дар соҳаҳои гуногун аз ҷумла дар соҳаи таъмини сулҳу субот дар ҷаҳон, мубориза бо таҳдиду хатарҳои муосир ба амният, ҳифзи муҳити зист, рушди устувори ҷомеа, идоракунии захираҳои об фаъолона ҳамкорӣ мекунад. дар давраи узвияти аз лиҳози меъёрҳои таърихӣ начандон тӯлонӣ ҷумҳурӣ марҳилаҳои муайяни муносибат ва шарикӣ бо Созмони Милали Муттаҳидро паси сар кардааст, ки муҳимтарини ин нахуст расидан ба сулҳ дар миён буд. аввалин намояндагии Созмони Милали Муттаҳид дафтари нозирони созмон дар Тоҷикистон 1 феврали соли 1993 дар шаҳри Душанбе ифтитоҳ шуд. фаъолияти дафтар кӯшишҳои ҷиҳати дастгирӣ ва пешбурди раванди сулҳро дар Тоҷикистон дастгирӣ намуда ба талошҳои сулҳҷӯёна ва расонидани кӯмаки фаврии башардӯстона мусоидат кард. дар он солҳо як иқдоми башардӯстона таҳти сарварии Комиссарияти олии Созмони Милали Муттаҳид оид ба гурезагон ва бозгардонидани тоҷиконе ки дар шимоли Афғонистон паноҳ бурда буданд роҳандозӣ шуд. барномаи ҷаҳонии озуқаи Созмони Милали Муттаҳид, хазинаи кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид ЮНИСЕФ, барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид ва раёсати Комиссари олии Созмони Милали Муттаҳид оид ба гурезагон аз аввалин ниҳодҳое буданд, ки дар солҳои ҷанги шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон монданд, то ки ба мардум кӯмак кунанд. зимнан ин 4 ниҳоди Созмони Милали Муттаҳид низ имсол фаъолияти пурсамарашонро дар Тоҷикистон таҷлил мекунанд. Созмони Милали Муттаҳид 30 сол аст ки дар Тоҷикистон дар шарикии зич бо ҳукумати ҷумҳурӣ ва шарикони байналхалқию миллӣ фаъолияти пурсамар дорад. ҳамкориҳои мутақобилан судманди Тоҷикистону Созмони Милали Муттаҳид дар сатҳи муносиб қарор дошта, он қариб ки дар тамоми самтҳо пайваста дар ҳоли рушд аст. Созмони Милали Муттаҳид ва ниҳодҳои тахассусии он ҷиҳати татбиқи ҳадафҳои стратегӣ аз ҷумла дар доираи стратегияи миллии рушди Тоҷикистон то соли 2030 фаъолона мусоидат намуда дар рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии кишвари мо саҳми арзанда доранд. ҷумҳурии Тоҷикистон нақши Созмони Милали Муттаҳидро дар мусоидат ба таҳкими сулҳу субот, инчунин расидан ба ҳадафҳои рушди устувор назаррас арзёбӣ менамоянд. Тоҷикистон ҳамчун узви комилҳуқуқи созмон дар татбиқ ва роҳандозии рӯзномаи оби Созмони Милали Муттаҳид, татбиқи ҳадафҳои рушди устувор, пешгирӣ аз тағйирёбии иқлим ва ҳифзи пиряхҳо иштироки фаъол дорад. дар даврони узвияти кишвар дар ин созмони пурнуфус якчанд ташаббуси ҷаҳонии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, аз ҷумла эълон гардидани соли 2003 ҳамчун соли оби тоза, солҳои 2005-2015 10-солаи байналмилалии амал об барои ҳаёт, соли 2013 соли байналмилалии ҳамкорӣ дар соҳаи об ва 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028 аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ мавриди истиқболи гарм қарор гирифтааст. ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамкории густурдаи худро бо Созмони Милали Муттаҳид ва ниҳодҳои тахассусии он ба мақсади бунёди ҷаҳонии амну ва қобили итминони комил барои наслҳои оянда идома хоҳад дод. имсол мо сеюмин солгарди ҳамкориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Созмони Милали Муттаҳидро ҷашн гирифтем. 30 сол пеш дар соли 1993 нахустин амалиёти Созмони Милал дар Тоҷикистон дар замоне ки ҷумҳурӣ дар ҳолати душвор қарор дошт, роҳандозӣ шуд. аз он вақт инҷониб мо аз ҳамкориҳои тӯлонӣ ва судманд байни Созмони Милали Муттаҳид ва ҷумҳурии Тоҷикистон баҳра мебарем. намояндагии нозирони Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон
Тоҷикистон, барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид, барномаи ҷаҳонии озуқа, хазинаи кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид ва раёсати комиссари олии Созмони Милали Муттаҳид оид ба гурезаҳо аз аввалин ниҳодҳое буданд, ки дар замони даргириҳои шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон фаъолияти худро оғоз карда ба мардуми Тоҷикистон кӯмакҳои зарурӣ расониданд. ҳамкории Созмони Милали Муттаҳид аз миссияи башардӯстона оид ба дастгирӣ бозгашти гурезаҳои тоҷик аз шимоли Афғонистон оғоз шуда дар тӯли ин солҳо ба барқарорсозӣ баъди низо, бунёди сулҳ ва ҳамкориҳои рушд табдил ёфт, ки инъикоскунандаи рушди устувори Тоҷикистон мебошад. Танҳо аз соли 2005 то соли 2022 Созмони Милали Муттаҳид ба Тоҷикистон ба маблағи беш аз $1 миллиард кӯмаки рушд ва башардӯстона ироа кардааст. Дар 4 соли оянда Созмони Милали Муттаҳид ҳадаф дорад, ки дар доираи чаҳорчӯби ҳамкории муштараки Созмони Милали Муттаҳид ва ҳукумати Созмони Милали Муттаҳид оид ба рушди устувор ба Тоҷикистон ба маблағи беш аз $400 миллион амрикоӣ кӯмак расонад. Татбиқи чаҳорчӯби ҳамкорӣ аз кӯшишҳои якҷоя беш аз 21 агентии Созмони Милали Муттаҳид иборат буда, самтҳои зеринро дар бар мегиранд: рушди фарогири сармояи инсонӣ, рушди иқтисодии устувор, фарогир ва сабз, идоракунии ҳамгирошудаи хатари иқлим ва муҳити зист, идоракунӣ ба мардум нигаронидашуда ва волояти қонун. Дар давоми 30 соли ҳамкории Созмони Милали Муттаҳид ва Ҷумҳурии Тоҷикистон, кишвар дар ташаббусҳои байналмилалии рушд саҳми арзанда гузоштааст. Бо дарки аҳамияти об барои сулҳ ва рушди устувор, Ҷумҳурии Тоҷикистон бо муваффақият ташаббусҳои марбут ба обро оғоз намуда, ки аз ҷониби кишварҳои узви Созмони Милали Муттаҳид дастгирӣ якдилона ёфтанд. Инак мо шоҳиди боз як ташаббуси муҳими Тоҷикистон ва Созмони Милали Муттаҳид оид ба ҳифзи пиряхҳо ҳастем, ки дар замони мо, ки ҷаҳон зери таъсири шадиди иқлимӣ дорад, аҳамияти хоса дорад. Ман мехоҳам ба ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, шарикони рушд, донорҳо, созмонҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ, васоити ахбори омма, бахши хусусӣ ва дигар ташкилотҳои манфиатдор барои дастгирӣ ва ҳамкорӣ бо системаи Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон ташаккур мегӯям. Созмони Милали Муттаҳид ҳамчунон ба шарикии қавии худ бо Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамаи шарикон содиқ мемонад ва мо омодаи пешбарии ҳамкории якҷоя оид ба фарогирии ҳар як нафар бо барномаҳои рушди устувор ҳастем. самтҳои асосии ҳамкорӣ дар ин давра барои кишвар душвор аз таъмини сулҳ ва барқарорсозии баъдиҷангии кишвар расонидани кӯмакҳои густурдаи башардӯстона иборатанд, ки бисёре аз оилаҳои кишвар дар ёд доранд. Тоҷикистон нақши Созмони Милали Муттаҳидро барои саҳми бузургаш дар анҷоми муваффақонаи раванди сулҳ эътироф мекунад. Дар робита ба татбиқи созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ, ки моҳи июни соли 1997 ба имзо расид, моҳи майи соли 2000 бо ташаббуси собиқ дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Кофи Аннан дар заминаи дафтари нозирони Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон бюрои мусоидат ба сулҳ дар Тоҷикистон таъсис дода шуд. Моҳи августи соли 2007 бюрои мусоидат ба сулҳ дар Тоҷикистон фаъолияти худро муваффақона ба итмом расонид. Даҳҳо нафар иштирокчиёни ин иқдом аз ҷониби Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷоизаҳои баланд сарфароз гардонида шуданд ва модели тоҷикии мусолиҳаи миллӣ бо мусоидати Созмони Милали Муттаҳид ва кишварҳои кафил ҳамчун намунаи дипломатии пешгирикунанда барои кишварҳои дорои низоъҳои дохилӣ тавсия шуд. дар ибтидои солҳои 2000 Созмони Милали Муттаҳид аз ташаббусҳои Тоҷикистон дар мавриди об, бахусус эълон шудани соли 2003 ҳамчун соли оби тоза, мубориза бо терроризми байналмилалӣ, қочоқи маводи мухаддир ва дар ин росто қабули конвенсияи фарогирро оид ба терроризми байнулмилалӣ дастгирӣ кард. дар ин давра ба ҳалли мушкилоти ҷиддии экологӣ, дастрасӣ ба оби ошомиданӣ, оқибатҳои тағйири иқлим ва обшавии пиряхҳо таваҷҷӯҳ зоҳир карда мешавад. Тоҷикистон 4 ташаббуси глобалии обро пешбарӣ кард. солҳои 2005-2015-ро эълон кардани 10-солаи байналмилалии оби тоза ва соли 2012-ро соли байналмилалии дипломатияи об, ҳамкорӣ, таъсиси механизми байналмилалии ҳамоҳангсозии кӯшишҳо таҳти сарпарастии Созмони Милали Муттаҳид ҷиҳати сабуксозии оқибатҳои хушкшавии баҳри Арал. солҳои 2018-2028 10 солаи амал об барои ҳаёт ва соли 2003 соли оби тоза.
рӯзномаи рушди устувор барои то соли 2030 равона кард. пешниҳоди гузарондани арзёбии ҳамаҷониба тамоми системаи истифодаи об дар осиёи марказӣ таҳти сарпарастии созмони милали муттаҳид, таҳияи дидгоҳи ҷаҳонии об пас аз соли 2016, эълони 10-солаи нави байналмилалии об ва баргузории конфронс оид ба арзёбии ҳадафҳои 10-солаи об аз ҷумлаи ташаббусҳои глобалӣ дар мавриди об маҳсуб меёбанд. далели ин гуфтаҳо ва эътимоди тарафайн дар самти ҳамкорӣ дар соҳаи об он аст, ки соли 2022 дар душанбе муовини дабири кул Амина Муҳаммад ва президенти Тоҷикистон ҷаноби Олӣ Эмомалӣ Раҳмон конфронси дуюми 10-солаи амалиёти барои оби Душанберо ифтитоҳ карданд. намояндагони ҳукуматҳо, беш аз 85 кишвари ҷаҳон, Созмони милали муттаҳид, ҷомеаи шаҳрвандӣ ва бахши хусусӣ дар ин чорабинии байналмилалӣ ҷамъ омаданд то ангеза бахшидан ба ҳамкорӣ дар соҳаи об ва ноил шудан ба ҳадафҳои рушди устуворро баррасӣ кунанд. об барои рушди устувор муҳим аст. дар соли 2021 Созмони милали муттаҳид инфрасохторро барои беҳтар кардани дастрасӣ ба об ва канализатсия сохт, ки он ба беш аз 750 000 нафар дар тамоми минтақаҳои Тоҷикистон хизмат мерасонад. соли 2017 ҳукумати Тоҷикистон бо дастгирии техникии Созмони милали муттаҳид нахустин гузориши ихтиёрии ҳисоботи миллии худ ва дар соли 2018 аввалин гузориши миллиро оид ба ҳадафҳои рушди устувор омода кард. дар ин гузоришҳо ӯҳдадориҳои ҳукумат дар мавриди таҳкими ҳуқуқи инсон, роҳандозии баробарии гендерӣ ва рушди фарогирии иқтисодӣ бо риояи принсипи дар канор намондани ҳеҷ кас таъкид мешавад. Созмони милали муттаҳид дар Тоҷикистон ба туфайли амалисозии барномаҳои муштарак дар соҳаҳое аз қабили маблағгузории ҳадафҳои рушди устувор то соли 2030, муҳоҷират, таҳкими низоми тандурустӣ, хотима додан ба зӯроварӣ нисбати занон, вокуниш ба пандемияи COVID-19, тавсеаи ҳуқуқ ва имконоти ҷавонон, ҳамкорӣ дар соҳаҳои густариш бахшида нишондиҳандаҳоро беҳтар кард. танҳо дар байни солҳои 2005-2022 ниҳодҳои Созмони милали муттаҳид ба Тоҷикистон барои рушд зиёда аз $1 миллиард кӯмак расониданд. инчунин дар ин давра Тоҷикистон дар 10-солаи амал оид ба захираҳои об солҳои 2018-2028 мавқеи пешсафро дар ҷаҳон ишғол намуд. соли 2022 дар Душанбе ва моҳи марти соли 2023 дар Нью-Йорк конференсияи байналмилалии сатҳи баланд оид ба об баргузор гардид, ки аз ҷониби ҳукумати Тоҷикистон ва Нидерланд дар ҳамдастӣ бо Созмони милали муттаҳид ташкил карда шуд. воқеан ин tashabbusҳо масъалаҳои обро дар маркази рӯзномаи рушди глобалӣ қарор доданд. бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар охири соли 2022 боз як қатномаи маҷмӯаи умумии Созмони милали муттаҳид қабул гардид, ки соли 2025-ро соли байнулмилалии ҳифзи пиряхҳо ва инчунин рӯз ва таъсиси хазинаи байналмилалии ҳифзи пиряхҳоро эълон кард. ما در دایره ائتلاف آب و اقلیم پیشنهاد نمودیم که سال 2025 سال بین المللی حفظ پیریخ‌ها اعلام کرده شود. созмони милали муттаҳид дар Тоҷикистон, ки яке аз осебпазиртарин кишварҳои таъсири тағйирёбии иқлим дар минтақа ба шумор меравад, ташаббуси дабири кулли Созмони милали муттаҳид огоҳии бармаҳал барои ҳамаро оғоз кард, ки ҳадафи он кафолат додани он аст, ки то соли 2027 системаҳои огоҳсозии бармаҳал ҳар як сокини заминро аз ҳодисаҳои гуногуни фавқулода хабардор ва муҳофизат намоянд. соли 2023 Созмони милали муттаҳид ва ҳукумати Тоҷикистон ба татбиқи барномаи қолабии ҳамкории Созмони милали муттаҳид ва Тоҷикистон оид ба рушди устувор барои солҳои 2023-2026 шурӯъ карданд, ки дар он рушди фарогирии инсонӣ, рушди иқтисоди сабз, идоракунии хавфҳои иқлимӣ ва муҳити зист, ҳуқуқи инсон ва волояти қонун аз афзалиятҳои асосӣ мебошанд. ба ин самтҳо тахминан зиёда аз $368 миллион
ҷалб мешавад. ин ҳуҷҷати калидии марҳилаи нави ҳамкориро ба расмият даровард ки дар он принсипи кории Созмони Милалии Муттаҳид аз кӯмак бо мақсади рушд ба ҳамкорӣ гузашт. дар татбиқи барномаҳои нав аз равиши комплекси истифодашуда ин ҳуҷҷат натиҷаи калидӣ дар ислоҳоти Созмони Милалии Муттаҳид мебошад ки ба баланд бардоштани ҳамоҳангии амал, масъулият ва баланд бардоштани самаранокии системаи Созмони Милалии Муттаҳид барои ноил шудан ба натиҷаҳои беҳтарин ба манфиати мардуми Тоҷикистон равона гардидааст. фаъолият ва дастовардҳои зикргардидаи Созмони Милалии Муттаҳид дар ҳамдастӣ бо ҳукумати кишвар ба туфайли шарикон аз ҷумла мақомоти маҳаллӣ, ҳукумати марказӣ, минтақавӣ ва маҳаллӣ, мададрасон, шарикони рушд, ҷомеаи шаҳрвандӣ ва васоити ахбори умма, ҳайати кормандони маҳаллӣ ва байнулмилалии Созмони Милалии Муттаҳид ва тамоми мардуми Тоҷикистон имконпазир гардид.